ассалому алайкум тамошобинони гиромии канали Фарсван, ман бо шумо Толибшоҳ. дӯстони азиз, дар имрӯза видео ман барои шумо дар бораи бизнеси мех гап мезанам ки шояд барои шумо писанд ояд. биёед тарзи мехбарориро ба 4 тақсим мекунем. якум, рулони сими махсуси печидаро ба станок дохил кардан. дуюм, симро буридан. сеюм, сими буридаро тез кардан ва сарпӯш мондан. чорум, мехҳои тайёрро фурӯхтан. барои ин корро кардан барои шумо станоки мех ва сими махсус дар кор мешавад. даруни станокҳо яке аз станокҳои беҳтарин ин AG4116 мебошад. барои он ки станок қариб ки 100% автоматикӣ кор мекунад, қувваи коргарро қариб ки талаб намекунад. арзиши нави ин станок яъне нархи магазинияш қариб $20,000, нархи беҳуяш аз $8,000 то $10,000 ёфтани шумо мумкин аст. баъди харидорӣ кардани станок як кори дигар мемонад. печидаи рулони симро харидорӣ кардан. вазни ин рулонҳо аз 200 килограмм то 1.5 тонна мешаванд. тахминан 1 тоннаи рулони сим $388 арзиш дорад. баъд аз ҳамаи чизҳои даркориро харидорӣ кардан, кор кардани шумо мумкин аст. чихеле ки гуфтем, қариб ки 100% станок автоматикӣ мебошад. як бор нуки симро ба станок дохил мекунед, ӯ худ баровардан мегирад. дар 1 дақиқа тахминан 300-400 мехро бароварданаш мумкин аст. кори шумо баъд аз тамом шудани сим аз нав симро ба станок дохил кардан ва мехҳои тайёрро ҷамъ кардан ва онҳоро фурӯхтан. биёед анакнун каме ҳисобу китоб кунем. як станок дар як рӯз 8 соат, дар як моҳ 25 рӯз кор кунад, агар дар як моҳ 30 тонна маҳсулот гирифтани шумо мумкин аст. 1 тонна мех $485 арзиш гирад. $388 барои сарфи 1 тонна рулони сим минус мезанем. $97 барои шумо дар як рӯз мемонад. дар як моҳ $2,911. хело аҷиб шуда. биёед барои бовар кардани шумо боз нимашро минус мезанем. дар ҳамин ҳам дар як моҳ $1,455 фоидаи тозаи моҳона барои шумо мемонад. дар як сол $17,469. дӯстони азиз, арзиши нави станок қариб ки $20,000, беуш аз $8,000 то $10,000 ёфтани шумо мумкин аст. албатта интихоб дар дасти шумост. чихеле ки шумо хоҳед ҳамин тавр мекунед. айнан мо барои шумо намегӯем ки ҳамин корро кунед, вале мақсади асосии мо дар ҳамин буд ки шахсоне ба ҳамин кор сару кор доранд, дар як моҳ чӣ қадар фоида ё дар як сол чӣ қадар фоида ба даст мегиранд, инро барои шумо ҳадди имкон соддатар фаҳмонидан буд. дӯстони азиз, ба хатогиҳои видео аз шумо узр мехоҳем. видео агар барои шумо писанд шуда бошад, ҳатман лайкро пахш кунед. дар канали мо меҳмон бошед, албатта обуна шавед ва колокольчикро пахш кунед ки видеои навбати мо албатта барои шумо якум ояд. дар комментария фикру ақидаи худро нависед ва ба ёру дӯстони худ инро падилица кунед. дӯстони азиз, боқӣ монда дар паноҳи Аллоҳ бошед. мо бо шумо ҳастем, шумо бо мо монед.